дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. таъиноти кадрии замони лимити барқ, роҳбарони нави тақсимоти барқ дар суғд киҳоянд. дар тоҷикистон ҳама интизори бозкушоии марзҳо бо русия ҳастанд. муовини раиси ҳизби социал-демократии тоҷикистон барои 14 сол равонаи зиндон шуд. боздошти корманди хадамоти оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ҳангоми порагирӣ аз сӯи оҷонсии зидди фасод. далер шарифов, рӯзноманигори тоҷик, озод шуд. размикори тоҷик бар ҳарифи русиягии худ даст боло шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Атамуллоева. салом. билолзода Умед Ҳайдар, раиси ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ, бо тасвиби чанд қарор роҳбарони зерсохтори ин ниҳод дар вилояти Суғдро таъин намудааст. бинобар иттилои манобии Спутник Тоҷикистон, бо қарори Билолзода, Исоев Порсо Садриддинович, роҳбари филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Хуҷанд таъин шудааст. Исоев дар ин мақом Рустам Пӯлотовро иваз намудааст. Пӯлотов аз моҳи апрели соли 2005 директори шабакаҳои барқии шаҳри Хуҷанд таъин шуда буд. то омаданаш ба ин мақом Порсо Исоев, муовини директор оид ба фурӯши барқ дар шабакаҳои барқи Суғд кор мекард. бо қарорҳои дигари Билолзода, Пӯлотов Рустам Рауфович, роҳбари филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар минтақаи Исрафшан ва Кароматулло Мулло Наврӯзов, роҳбари филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар минтақаи Суғд таъин гардиданд. филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар минтақаи Исрафшан, тақсимоти барқ дар шаҳру ноҳияҳои Айнӣ, Панҷакент, Шаҳристон, Истарафшан, Деваштич, Зафаробод, Спитамен, ноҳияи ба номи Ҷаббор Расулов ва филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои барқи Суғд шаҳру ноҳияҳои Ашт, Бӯстон, Исфара, Конибодом ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро фаро мегирад. сафири Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторов сабаби дидору гуфтугӯ бо сардори сарраёсати вазорати корҳои дохилии Русия оид ба масъалаҳои муҳоҷират Валентина Казаковаро шарҳ дод. дар шаҳри Москав мулоқоти сафири Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторов бо сардори сарраёсати вазорати корҳои дохилии Русия оид ба масъалаҳои муҳоҷират Валентина Казакова баргузор шуд. дар ин дидор дурнамои рушди ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Русия вобаста ба масоили танзими ҳуқуқии иқомати шаҳрвандони Тоҷикистон, хусусан муҳоҷирони меҳнатӣ дар ҳудуди Русия мавриди муҳокима қарор гирифт. сафири Тоҷикистон дар Русия ба Спутник Тоҷикистон ҷанбҳои муҳими музокиротро шарҳ дод. тартиби воридшавии муҳоҷирони меҳнатӣ, инчунин суръат бахшидани имзои созишнома дар бахши муҳоҷират ки ҳоло дар сатҳи баррасии тарафҳо қарор дорад, баррасӣ шуд, гуфт сафир. инчунин ӯ қайд намуд ки бо намояндаи вазорати корҳои дохилии Русия масъалаҳои марбут ба лағви қарорҳо барои манъи воридшавии гурӯҳи муайяни шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русияро ба таври муфассал баррасӣ намуданд. ҳамзамон зимни мулоқот тарафҳо доир ба механизми ҷалби муташаккилонаи мутахассисон аз ҳисоби шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия табодули афкор сурат гирифт. имконияти таҳияи механизми ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ барои кор дар соҳаи сохтмонро баррасӣ кардем, қайд кардааст Сатторов. Сатторов зикр кард ки то ҳол оилаҳое ҳастанд ки фарзандонашон дар ҳолати ғайриқонунӣ қарор доранд. онҳо наметавонанд ба мактаб ва боғчаҳо раванд ва ин як мушкили ҷиддии иҷтимоӣ аст. агар дар бораи ҳамгироии шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия зиндагӣ мекунанд бигӯем, ташрифи кӯдакон ба мактабҳову кӯдакистонҳо имкон медиҳад дар ин синну сол зуд забони русиро аз худ кунанд ва ба ҷомеа ҳамгиро карда шаванд, гуфт Сатторов. ба қидаи сафир, агар яке аз волидон дар Русия кор кунаду пули патент супорад, пас фарзандаш ҳатман бояд имкон дошта бошад дар мактаб таҳсил кунаду забон биомӯзад. сафир дар робита ба масъалаи барқароршавии парвозҳои мустақим миёни Русия ва Тоҷикистон таъкид кард ки вазъи эпидемиологӣ дар Тоҷикистон ба таври назаррас беҳтар гардидааст. дар тӯли 2 ҳафта дар ҷумҳурӣ ҳолатҳои нави суръятёбӣ ба коронавирус сабт нашудааст. аз ин рӯ ҳоло хатари ворид кардани вирус ба қаламрави Русия хеле кам аст. ҳама дар Тоҷикистон мунтазири бозкушоии марзҳо ҳастанд. мардум мехоҳанд ба кор биёянд, илова кардааст Сатторов. додгоҳи ноҳияи рӯдакӣ Маҳмурод Одинаев, муовини раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон ва яке аз фаъолони ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистонро барои 14 сол равонаи зиндон кард.
ҳукми маҳмурод одинаев дар додгоҳи ноҳияи рӯдаки содир шуд. Дар ин бора ба Спутник Тоҷикистон муовини раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон Шокирҷон Ҳакимов хабар дод. гуфта шудааст ки додгоҳ маҳмурод одинаевро ба авбошӣ ва даъвати ом ба ифротгароӣ гунаҳкор донист, аммо худи ӯ ҳукми додгоҳро напазируфт. ҳамзамон писараш одинаев Ҳабибулло Ризоевро додгоҳ ба пардохти 58 000 сомонии ҷарима муваззаф карданд. ӯ ба авбошӣ айбдор шуд, вале худаш аз оғоз ин иттиҳомро инкор кардааст. Шокирҷон Ҳакимов таъкид дошт ки мурофиаи додгоҳи пушти дарҳои баста сурат гирифт ва намояндагони ҳизб имкони ҳузур дар ин мурофиа надоштанд. ёдорас мешавем ки маҳмурод одинаевро санаи 5 декабри соли 2020 дар ҳудуди шаҳри Душанбе дастгир карданд. намояндагони Додситони кӯли Тоҷикистон гуфтанд ба зидди ӯ 20 ноябр бо гумони авбошӣ парванда кушода буданд ва бо сабаби он ки ба бозпурсӣ ҳозир нашуд маҷбурӣ боздошт карданд. ба иттилои дафтари матбуотии оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон, Асоиф Искандар Саъдуллоевич дар вазифаи нозири гурӯҳи назорати давлатии зидди сӯхтори қисми мустақили 17 ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муҳофизати шаҳри Ҳисор кор карда истодааст, боздошт шудааст. ба иттилои манбаъ ном бурда бо истифодаи мақоми хизматӣ бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ барои ба донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиӣ Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил намудан аз шаҳрванд А маблағи 18 000 сомонӣ талаб кардааст. санаи 22 июли соли 2020 дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ Асоиф баъди аз шаҳрванд А гирифтани маблағи 18 000 сомонӣ дастгир гардида, маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ дарёфт ва гирифта шуд, афзудааст манбаъ. гуфта мешавад дар ин асос нисбати Асоиф бо моддаи 247 қисми дуюми бандҳои ВГ Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, он баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол карда шуд. Далер Шарипов, рӯзноманигори тоҷик ки ба иттиҳоми тарғиби ақидаҳои экстремистӣ ба муҳлати 1 сол зиндонӣ шуда буд, озод гардид. яке аз наздикони мавзӯъ ба Спутник Тоҷикистон гуфт, ӯ субҳи имрӯз аз зиндон озод шуда ба зодгоҳаш ба деҳаи оби шӯраки ноҳияи Ваҳдат назди фарзандонаш омад. ҳоло хешу табор ва наздикон аз дору наздик барои аёдаташ меоянд. аз ин хотир хеле масруф аст ва фурсате барои суҳбат ӯ бо расонаҳо надорад, гуфт ӯ. Далер Шарифов санаи 28 январи соли 2020 боздошт шуда, прокуратураи генералии Тоҷикистон 1 феврал дар як изҳорот эълон карда буд ки ӯ солҳои 2013-2019 беш аз 200 мақолаи дорои мазмуну муҳтавои экстремистиро нашр намудааст ки ба барангехтани кинаву адовати динӣ, мазҳабӣ ва тарғиби бартарии як қисми шаҳрвандон нисбат ба қисмати дигар аз нигоҳи мансубияти динӣ равона шуданд. дар ҳамин ҳол вакили дифои Далер Шарифов ва пайвандонаш ин иттиҳомотро рад карда гуфтанд ки ӯ мин ҳайси як рӯзноманигор мақолаҳои танқидӣ менавишт, аммо узви ҳеҷ созмон ва ҳам робитае бо ифротгароён надошт. айбдоркунандаи давлатӣ барои хабарнигори тоҷик 2 солу 4 моҳи маҳрумӣ аз озодӣ талаб кард, аммо вакили дифоъ Абдураҳмон Шарипов хостори озод кардани зерҳимояш аз толори суд шуда буд. дар ҳамин ҳол додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе 16 апрели соли гузашта ӯро барои 1 сол равонаи зиндон кард. мурофиа пушти дарҳои баста гузашта хабарнигорон ба толори суд роҳ дода нашуданд. наздикони Далер Шарифов мегӯянд, вазъи саломати ӯ хуб буда, аз лаҳзаҳои аввалини озодӣ ва дидор бо наздиконаш лаззат мебарад. Солеҳ Ҳасанов дар нахустин дақиқаҳои муҳориба ҳарифи худро аз Русия бо роҳи буғӣ кардан шикаст дод. дар Москав бори нахуст мусобиқаи кализей набарди қаҳрамонҳо баргузор гардид ки дар он теъдоди зиёди размикорон аз Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон иштирок намуданд. муҳорибаи аз ҳама диданӣ набарди размикори тоҷик бо ҳарифи русиягии ӯ буд. Солеҳ Ҳасанов дар ин мусобиқа бо Александр Баталов, намояндаи Русия, вориди майдон шуд ва дар зудтарин фурсат тавонист ӯро бо усули буғӣ кардан мағлуб созад. дар наворҳои интернетӣ маълум аст ки Ҳасанов ҳарифи худро нахуст ба замин сарозир карда, сипас бо dastoни худ ӯро нафасгир кард. дар анҷоми навор размикори тоҷик ба кулли ҳаводорони худ изҳори миннатдорӣ намуд. سامعین عزیز، با امید تنزیتی و خانوادگی هر یک شما در همینجا با شما خداحافظی میکنیم. تنزیت و خانواد باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.